ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видео наворо та охирша тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. Мошинҳо аз 10 ё тикосар шидагӣ то хундаи салия раса мебошад ки мошинҳои шумо ҳам дар комментария нависондагӣ бидем, дар ҳамин ҷо ҳам ҳузур дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 143 сомонӣ. касоне ки дар канали мо таозира обуна шидагӣ нестед, обуна шавед и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад и Opel Dutya ки соли бароишаш 1999 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газа, авиомотораш 1.6 литра, коробка передач механика, нархи мошин 39000 сомония баробар бигардонед 270000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина тонировкаш 1 сол дига сурок дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Chevrolet Cruze соли бароишаш 2009 сол мебошад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, авиомотораш 1.8, коробка передач механика, нархи мошин 33000 сомония ба рубл бигардонед 228000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина амортизатораша алиш мекунӣ, 1 сол дига сурок дорад документош. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. сеюм газ 21 соли бароишаш 1959 сола дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар Бобоҷон Ғафурос. сӯзишвори бензин газ мебошад, авиомотораш 1.8, коробка передачаш механика, нархи мошин 32000 сомония ба рубл бигардонед 223000 рубл мешавад. мошина хуби бад гуфтеса. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Mitsubishi Galant. соли бароишаш 2000 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газа, авиомотораш 1.8, коробка передач автоматика, нархи мошин 30000 сомония ба рубл бигардонед 29000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум Chevrolet Cruze соли бароишаш 2010 сол мебошад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, авиомотораш 1.8, коробка передач автоматика, нархи мошин 63000 сомония ба рубл бигардонед 439000 рубл мешавад. ранги мошин мокри асфалта, кузаш седан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум газ 2410 соли бароишаш 1987 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشواری بنزین خالی ابی و موتورش 2 لیتر، коробка передачаш механикай. нархи мошин 8500 сомония, ба рубл бигардонем 59000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошин тайёрай 2 сол баъд ховай гуфтагиай расход дорай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, дайво тико соли барошаш 1995 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар истаравшан. сӯзишвори бензин газ мебошад, абиё мотораш 1.1. коробка передачи механикаи нархи мошин 18000 сомония, ба рубл бигардонем 124000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошад, гуфтагиаш занг бизанад. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, дайво некси соли бароишаш 1996 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар вахш. сӯзишвори бензин газ мебошад, абиё моториш 1.5. коробка передачи механикаи нархи мошин 17000 сомония, ба рубл бигардонем 118000 рубл мешавад. ранги мошин чернил аст, кузаш седан мебошад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гуфтагиай германский мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нуҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Vectra Prasoya соли бароишаш 1992 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. сӯзишвори бензин газа, абиё моториш 1.6. коробка передачи механикаи нархи мошин 15000 сомония, ба рубл бигардонем 104000 рубл. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед, то ҳозира обуна шава. и дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. даҳум, Toyota Vitz соли бароишаш 2006 солай дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад, абиё моториш 1.1 литра, коробка передачаш автоматика, нархи мошин 52000 сомония, ба рубл бигардонем 362000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷӯша 100% гуфтеса 4 баллони нав дорад, гази евро 4 дорад, губкават кардагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Kia серия соли бароишаш 2013 сол мебошад, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвори бензини холия, абиё моториш 1.6. коробка передачи автоматика, нархи мошин 95000 сомония, ба рубл бигардонем 662000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина гуфтагиае ки срочно мефурӯшам, 1 сола танировкаш мебошад, 1 сола ҳуҷҷатош мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. Дувоздаҳум, Hyundai Saliera соли бароишаш 2012 сол мебошад, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, абиё моториш 1.6. коробка передачи механикаи нархи мошин 65000 сомония. мошина гуфтагие дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ба телефон бародаро савдо карда намешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. Daiwo Nexi соли бароишаш 2013 сол мебошад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри нав. сӯзишвори бензин газа, абиё моториш 1.6. коробка передачи механикаи нархи мошин 28000 сомония, ба рубл бигардонем
195,000 روبل میشود. رنگ ماشین سفید است، کузаш سیدان میباشد. ماشین گفتگی فورا میفروشم میشه. اگر خریداری انیق باشید مرحمت رقمهایشان در روی اکران شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پوره را دریافت کنید. دوستانی عزیز، ویدیو نواری ما با آخر میرسه. در همینجا خیر تا ویدیوهای دیگر سربلند و خانه آباد باشید. همین خیل ما را دستگیری کردن را فراموش نسازید.